Ассалому алайкум дӯстони азиз. Чӣ хелен? Созен хубен? Саломатиётон хубай? Настренотон соза? Ина имрӯз бекор шудем барои шуморо бо як навораки пачкаи дига тайёр кардем. Неки бисёр видеои хубай хонаҳои заминӣ бисёртар рӯй кардагиан, хонаҳои арзон айне ки квартираҳои фурӯшӣ ҳастай, квартираҳои фасон айне ки гошам нархш арзон ай. Хай хулоса таърифи бадаш намекунем, тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмен. Ҳами сум нақд боша боварӣ дорам ки ҳами мисол ҳами видеои кадесам ягон квартира ё хонаи заминӣ мехаренда, касе ки пули нақд дора бардро тамошо кунен. Мисол агар ягон кас хонаҳай, мошинай, чизе ки барои фурӯш дорем, мисол говай, молай фар надора бардро мо чизе боша реклама мекунем, инами рақамҳода имо WhatsApp шуда бинависем фақат мисол чизе ки реклама дорен. Аму як дона лайки бепила аётон наброрен, касе меҳмонен подписатсия кунен. Рафтем аку. ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин расмҳое ки ман партофтам ҳозир ҳамира реклама мекардем. бисёр шароиту вазъбини бад аст. ман ҳамин хонада зиндагӣ мекунам. духтарчам касал аст, 2 сола мешавад. ҳамин март 25 март биёяд 2 сола мешавад. ман дар ба дари духтурхона ҳастам. айни ҳол мехӯрдани нон надорам. илтимос ба ман ёрдам кунед. Бародари азиз, курс агав мезанам ку нигоҳ кунен дар комментария бинависем пасида баланд шидай 1000 рубл баробар ба 144 сомониву 36 дирам. Бародари азизам, мегзарем ба якум эълони имрӯза ки бо диққат хишру акак мара гӯш кунен. Якум эълони имрӯзаи мо бародару хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Истиқлолш да бидай. 6 сотиқ заминда 3 дар хона дора, ремонт дора. Мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. Баҳния дар друн шай. кухни бародаро дора. Ов свет постоянӣ ҳастай, документош 100%. Нархи хона 250 000 сомонӣ мега, арзона мешава. Ё ба хонаи сексиам алиш мешава дар Душанбе ё шаҳри Ваҳдат боша бародаро. хулоса беҳтарин хона е. номерои телефонуш ҳастай, ҳози занг бизанен бихаренша. 250 000 сомон 1 миллион 700 000 рубл мешава. У хай намешава хай. Занг бизанен, хонаи арзонака бихарен. мегзарем ба дюм эълони имрӯза. бовар ки сумешид ҳози ҳамин хонара мехаридам. бовар ки нархш арзонай. хушрӯ гӯш кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр да. 6 сотиқ заминда 5 дар хонаи фасон кардагиай. хонара ремонт ша биёхи чихи фасонае. 5 дар хона дора, подвалам дора, ремонтш люксай. 2 ҳамом дора бародаро, ов свет ҳаст, дарвозаи калони хишу часпондагӣ, гирди хона забор қати маҳкам, забори баланд дора. хулоса бародаро ҳамаи чира дора, мисол ҳамаш 100% ами пула метиву медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. срочни бародаро пулшон дар корай, нархша шартномавӣ гуфтагиай, мисол договорной хай биге мешава. хай бародаро нархша гуфтагӣ нест. мумкин арзонш гуфтесай, мумкин хай камтар қиматш гуфтесай, не ки охи ҳами чандеш мега меарза. хонаи хишрӯ айна дига суратоша тамошо кунен ва касе ки харидорен, мисол мефуратон ки маълумоти бештара бигирен ё нархша бифаҳмен, неми рақамҳода занг бизанен. аки мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкора фаромӯш накарда бошед ки дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр, айраи Калон 1 километр дарунтарай. 5 сотиқ заминда 2 дар хонаи времянка кардагиай. бо дарбари хона 3 дар хона рава, кайлдора банияша, мисол фундаментош рехтагӣ бидай чӣ хеле да сурат десен. خب بردرو او سویت هست وجاتوش هسته گرد خانه محکم کردگی همسایه هستن زندگی دارن همسایه مثال خوبن نرخش 175,000 سامانی میگه ارزان میشوه یا طرفی گیپرازم در بردرو زمین یا خانه هم باشه علیش میشوه یا با کوارتیر در شهر دوشنبه هم باشه بردرو علیش میشیده خیلی خلاصه بهترین نرخه میگیری خانه را مثال با دربارش فوندامنتوش ریختگی خانه را میسازی مدرو زندگی کردن میگیری
бардори азиз элона давом метем оли дар ин видео квартираҳои арзон ҳам ҳастай. барои ҳамун то охири видеоро тамошо кунед. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри бохтар райони вахш шаҳраки киров д 18 сотиқ заминда дар хона дора бардро як верам подвалаш қатияй ремонт дора мешава ки бидрои зиндагӣ кини ову свет ҳаст ҳуҷҷатош бардро паспорташ кардагӣ бидияй алоқхона анҷомхона дора гирди хона маҳкам нархша 200 000 сомонӣ мега арзон мешава ё ба квартира дар шаҳри бохтар ё шаҳри леваканд ам боша бардро алиш мекадай хай бардро касе ки ина квартира алишӣ дорен ё ки ҳамин хонара харидорен занг бизанен бовар кунен беҳтарин нархда бихаренша. дӯстони азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза як квартираи фасона ине ки ана квартираи зурбовар ками сум боша бихаренаш. Квартираи фиши бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе маҳаллаи Крупский пишти бозори Корвон. Духонага дар 3 этаж қарор дорад 42 квадратни метр ремонташ навай ремонти хуб доране ки чӣ хеле дар сурат маълумай ову свет ҳаст бардро ҳуҷҷатош 100% дар трезаш пластикаи термос дора мумкин хай дигар чизоро ҳам дошта боша нархша 285 000 сомонӣ мега арзон мешава. марҳамат бародаро дигар маълумотоша метавонен ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанен квартираи люкса бихарен. бардорои азиз монда набошен ховтон набара аки хушук гӯш кунен. хонаи фишӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон қишлоқи Кулобод 5 сотиқ заминда 3 дархона кардагиай ремонти хонаҳо коробкаай ову свет ҳаст ҳуҷҷатош 100% 15 та тахтай 6 метраи дига бардро 50 ка падаркай каси ҳамин хонара бихара нархша бепул гуфтесаи 85 000 сомон арзон мешава агар ними пулшам бити нимша баъд битиам мешидай бардро хулоса бепулай бардро бо мисоли на касе ки ними пулша дора нимша баъдам бита мешава бардро срочни ҳами соҳиби хона да бардро бо як бор дига мегумтон ки срочни пулш дар корай касе харидори аниқ бошен бардро занг бизанен ана хонаи арзона аз ноҳияи ёвон бихаренша. дӯстони азизам мегзарем ба хонаи навбатӣ як хонаи фасони дигаe бардро. хонаи фишӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи семензавод стиянкаи ленлабод қишлоқи Орёно 3 сотиқ заминда 6 дархона кардагиай ремонташ замонавӣ ову светаш постоянӣ ҳастай яъне ки 24 соат ҳастай бардро ову светаш ҳуҷҷатош 100% туалет баня ҳам дар дурун дора ҳам дар берун нархша 380 000 сомонӣ мега бо мумкин арзонам кина бардро хай ягон нофаҳмӣ боша ина занг бизанен хулоса нархи хуб айне ки бовар кунен хонаи фасонай 380 000 сомон 2 600 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай бародаро срочни пулш дар корай занг бизаненша. бародарои азиз мегзарем ба 8 эълони имрӯза аз ки ҷое ки хона замин квартира дар корай дар комментара бинависен як ки мада арзонтар рӯй кардан ма барои шуморо реклама мекунам. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар пештара қурғонтепа духонага дар 3 этаж қарор дорад 45 квадратни метр тарафи райони шабчароғ да будай домои пешинаи хона ремонт доштай соҳиби квартира мега ки дӯстии халқо д рӯ парӯи дурахшон да дӯстони азиз нархша 190 000 сомонӣ мега хонага дар шаҳри бохтарай 190 000 сомон нархи хубайне ки харидоро ба занг бизанен. бардорои азиз мегзарем ба 9 эълони имрӯза ин квартира десен бардоро қарор дорад дар шаҳри Исор духонага дар 4 этаж қарор дорад 46 квадратни метрай дом бардоро новостройкаи хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки дом тайёрай срочни бояд квартирара бифурӯшем 46 квадратай ҷои сумгириш 165 000 сомонай бардро ҷои ҳами пулгириш 165 000 сомон будай арзон намекадай касе харидори аниқем бардро занг бизане хонаи арзона аз шаҳри Исор бихарен. бародарои азиз мегзарем ба 10 эълони имрӯза
квартираи фурӯшӣ бардору қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, як хонага дар 7 этаж қарор дорад, 60 квадратный метр. дом бардору новостройка будай, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мегӯяд ки сохтмони хонаҳои бисёр ошиёна воқеъ дар назди стадиони нав ҷойгир шудааст. нархиш 133 000 сомонӣ бардору. шаҳри ваҳдатда новостройка без ремонтай 133 000 сомон, хай мумкин арзонам кина бардору. номерои телефонаш ҳастай, касе харидорен занг бизанен. 920 000 рубл мешидай. бардоре ки гуфта буданд шаҳри хуҷандам квартираи арзон бимонем, бардорои як квартираи фасон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 42 квадратный метр, 13 микрорайон. дом бардору новостройка, чихеле десен, ана хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мегӯяд ки як хонагаи фурӯшӣ дар 5 этаж қарор дорад, дом 6 этажа будай, 13 микрорайонда, квартира мисол без ремонт, коробка, угловой нестай, дом новостройка, қарибишда бозор, наврӯз, мактаб, садик ҳастай. имо ватсапда бинависен харидоро, нархш бардоро 146 000 сомонӣ мега, арзон алиш мешидай. бародари азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. хай биёй ноҳияи ёвонам як квартира бимонем. дӯстони азизи, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон, духонага дар 2 этаж қарор дорад, 64 квадратный метрай. домои пешинаи бародару хонара без ремонт, коробка гуфтагия, не ки ба фикрам ки ремонташ миёнае. хай бародару мегири, хай мисол я ремонт мекунива, медрои зиндагӣ кардан мегири. ноҳияи ёвон, духонага, нархиш 150 000 сомонӣ мега. қатиш хай бародару мисол маслиҳат мекунен, мумкин ягон сомон арзонам кина. занг бизанен. дӯстони азиз, буд навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. чӣ хел буд бародару, маъқул шид нашид? оле касе да маъқул нашида боша, баъд баҳои дира мемонад дар комментария. хай бародару маъқул шуда боша, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чақчақ кардена, ҳамин видеои имрӯзаи мо шумода маъқул шид. ҳамин 5 бинависен, тамом. хай бародару аз киҷое ки хонаҳай, заминай, квартирай, дар корай, дар комментария бинависен. агар ма да арзонтар рӯӣ кардам бародару, ма барои шумо роз чихеле ки реклама кардесам, ҳамхел реклама мекунам бародару. хуб, лайка биҷихен ҳамин видеоро, агар битонен. имо ватсап чӣ сайте дорем, поделиться кунен, мисол одноклассия, имоай, мисол чӣ сайте дорем, поделиться кунен. агар лайк ҷиқидагӣ набошен, ҳамун як дона лайки беплан биҷихен барои меҳнатҳои мо. ва касе ки дар канали мо меҳмонен бори аввал тамошо кардесен, форатон ки видеои нави мара якимин шида тамошо кунен, бояд бародару ин кнопкаи подписатсияку унамура биҷихен. ва бародару бисёри бад гап намезанем. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон боша. дар ки ҷое ҳастен нестен бародару, худтона фақат эҳтиёт кунен. хай.